Хиёнатпешагӣ, ватанфурӯшӣ, қатлу куштори падар кам набуд, ки писари ӯ Муҳаммад Тиллозода бо машинаи тамғаи хориҷӣ бо пули ҳаром харидаи падар ба хонадони тоҷики дигар мотам овард. 3 майи соли 2012 Ортиқзода Муҳсиддин, сокини деҳаи Андигони шаҳри Ваҳдат, рӯзи мавлуд дошт. Ӯ 12сола мешуд. Чанд ҳамсинфашро ба хона даъват карду модараш ба оростани дастурхон машғул буд. Ин лаҳза Муҳсиддинро ба наздаш хонд ва чанд сомонӣ дода хоҳиш кард, ки аз мағозаи наздиктарин рафта камтар ширинии дигар биёрад. Муҳсиддин рафту чанд соат барнагашт. Модари бечора зору ҳайрон сари роҳ мебаромаду медаромад. 2 соат пас ҷасади беҷон ва афгоргаштаи Муҳсиддинро ҳамсояҳо ба хона дароварданд. Доду фиғони модари бечора ба фалак печид. Даме аз ҳуш мерафту дақиқаи марди хонадонам рафт, пушту паноҳам рафт гӯён зор зор мегирист. То ҳол худро гунаҳгор меҳисобад, ки маломат мекунад, ки чаро он рӯз ҷигарбандашро мағоза фиристод. Он рӯз, вақте Муҳсиддин хурсандона аз мағоза бармегашт, автомашинаи шахсии тамғаи Тойота Кемри, рақами қайди давлатиаш 3926 АМ 01 РТ, бо суръати 110-120 километр дар як соат аз роҳи байни деҳа убур мекард. Маълум буд, ки мошин нав харидорӣ шудааст ва ронандааш хеле ҷавон. Чанд нафар сокинони деҳа, ки қадқади роҳ ҳаракат доштанд, ҷон дар кафи даст худро ба зур канор кашиданд. Танҳо Муҳсиддин натавонист. Ӯ рӯ ҷониби хона равон буду мошин аз пушташ сахт ҳаракат мекард. Зарбаи мошин ба дараҷае сахт буд, ки дар бадани навраси бечора узви обод намонд. Ронандаи ҷинояткор Муҳаммад Тиллозода, писари раиси собиқ Ҳизби Наҳзати Исломии Кабирӣ буд. Ӯ 19 сол дошту он рӯз падараш барояш мошини хориҷии тамғаи навбаромади Тойота Кемриро бо маблағи 20 000 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоӣ харидорӣ карда буд.